Ассалому алейкум ва rahmatullohi ва баракату. Бардоро иншаллоh хубен. Ростига як 10 минут озикати имоми масҷиди имоми Смоленск занг зад, татарай ҳазрат Аллоҳ баракатш ба беҳтарин инсонай. Я бор дида будм занг зад ки Аҳмад ман ҳамин темаи масҷиди Сафонова на мехостам дохил бишам, на гап занам, не ки уже оз ҳамин марда гап зад имом катима мара задиват кард номусма, барое ки гапҳои ӯ гуфт инсон бояд бифаҳмад замин бикафа ки бидрой, ки мақсад мега ки нахо шумо ҳамиқа без ответственӣ бошен тоҷико ки як масҷиде ки ба уҳда гирифтен, ҳамин масҷид ҳамиқа проблема шида чӣ хеле ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола дар сураи Тавба мега масҷидо зира, масҷиде ки масалан зарар овардаеса я мунофиқ сохтесаша да конца намебараша, ваъда мекуна октябрда ноябрда мекуна, рафтай да ҳаҷ гаштесай масҷид устоҳо пул надоран, разборай да масҷид, шумо чӣ хеле тоҷикен мега. Валлоҳи қасам ҳамҷа шитагим ҷой корда худам проблемаҳои худам вақте кати имом гап задам зиқ шидам. Барое ки гуфтеса ки тоҷикон нахо шумо тоҷикон иқа безасвесенс бошен ки як одам иқа пула ҷамъ кард, иқа пула шумо гузаронден, аз одам требовать намекунен ки ваъда кард ноябр, декабр, январ шидай рафтай да ҳаҷ реклама кесай хича масҷида партофтай устоҳо пул надоранд, дар масҷид разборай, дар ҳамин масҷид имоми уно устош кати имоми иҷаш Сафоноваш занг задай ки ҳамеё разбор доранд, масалан устоҳора пул надодиянд. И чӣ хеле бобоҷони шумо мардуми тоҷик чӣ хелеен, як каса ответственности одам надорен ки ҳамин масҷида да конца бара, на отчётш кардесен, на меспораша, ӯ мега ман пул надорам дига бисозум масҷида бобоҷон. Валлоҳи қасам дар пеши ҳамин татарои ҳамун Смоленски имомшон нол шидесен, бовар мекунед шумо. майра барои чӣ кардесам дар ҳамин инстаграми ман ҳастен одамое ки алҳамдулиллаҳ ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола бар шумо масалан обу иззат додагиай, масалан гапотон любой ҷода мезгара, алҳамдулиллаҳ акои бо обрӯманден ё ки масалан шароит дорен, бигирен ҳамун масҷида айқафош бишен оху биспорен бисозанша, ё ки ҳамун бобоҷона бигирен як серьёзный катиш гап занен, ӯ то кай иша фреб мекунад, меояд дар ҷае хеле гап мега, дар ҷае дига хеле гап мега. Ба худо қасам мара уже ҳамун бобоҷон ку субҳаналлоҳ чӣ хеле инсони ту ҳамун бобоҷон, чӣ хеле инсони ту ҳамаи качествои мунофиқиро дори субҳаналлоҳ. Мунофиқ се качество дорад, ваъда мекуна, ваъда хилофӣ мекуна, хиёнат мекуна, мерай да ҳаҷ мегарди субҳаналлоҳ гуноҳота шудеси масҷиди дар разбор рафтес, масҷидо зера, масҷиде ки масалан баракат надорад, фақат проблема мардуми тоҷик иқа 14 миллиона парфтан ки дар уҷа садақаи ҷория айвомона. Ту гаштай да ҳаҷ як акҳое ки дар ҳамин ҷа ҳастен обрӯманден аз Тоҷикистон, аз Москва, илтимос бигирен ҳамин масҷида то охира биспорен охӣ. ира патинутиш кунен охӣ. Аллоҳи қасам агар ман ҳамин имон занг намезад, ман хелиёз гап намезадам. ӯ 3 рӯз пеш занг зада буд конференсияда, ҳамин марам дабавит кард, имон гуфт Аҳмад чанд кас будан, блогеро буден ҳамҷа. Имон гап зад, ҳеҷ ка парво надорад, на акай Фирдавсиш, на акай дигариш, на дигариш гуфт ки биёен масҷида биспорен, хами имон гуфтеса ҳамиқа коро чи ҳеҷ нам имом занг задай мега Аҳмадҷон на ӯ рӯз 4 каса кай тоҷикотон гап задем, ягон проблема нишад накардем, на ба пага ай Смоленск то Сафонова 200 километр мерам мега разбора устоҳора пул надодиянд, имома патинут кесан, имоми масҷида пул наёфтесан, бобоҷон да ҳаҷай мега шумо тоҷико мега ответственность надорен, мега як кори иқа 14-15 миллиона ҷамъ карден да конца намебарен да масҷида, ё ки ҳамун одама намегӯен ки биспор масҷида. Валлоҳи қасам айбай ман ба ҳамин хотири видеора кардесам ки ҳамун акое ки дар ҷа ҳастен мара мешиносен, ҳурмат мекунен, аз барои Аллоҳ бигирен ҳамин кори хонаи худоро то охира барен охи субҳаналлоҳ. Валлоҳи қасам агар ҳамин масҷид як таймау шумо хона бисозем, дача бисозем ку дачамона ку ҳам тези месозем ки дар 7 моҳ хонамона месозем, квартирамона дар 2 моҳ ремонт мекунем, як масҷиди хонаи худо ҳай 15-16 миллион сум ҷамъ шудагай, 200 чанд ҳазор доллар, субҳаналлоҳ чанд қарафтеса ки як тамом вақтмона дареғ намедорем, бирем дар тори ҳамҷа бестем, ё бобоҷона хе биёрем биштонем гӯш ки ҷа бигир сумат ражат ки ё ки масҷида биспо. чӣ намекунем ҳамин кора барои хонаи худо? Вақте дар хонаи худо мо сачокӣ бикунем, чува дар хонаи худмон барои дунёи худмон хонаи худмона евраримон мекунем, 3 ода меспорем, дачамона мебардорем 50,000 мезем дар хонаи худое ки иқа пул ҷамъ кардем, бо дар ҳамун хонаи худо ӯ масҷида дар як ҷои кардагиен ки дар уҷа 20 одам ҷамъ намешавад, субҳаналлоҳ. Хай 20 одам ҷамъ наша, хай биспоренша, субҳаналлоҳ. Айба аъузу биллаҳ. бахшиш агар гапои ман ягон сахт бираса ё хато боша, мара дардам кард вақте имом гуфт ки шумо тоҷико ответственность нестен. Аллоҳи қасам ман ягонта на бахилӣ дорум, на кибру кина дорум, на ягон чи. Вақте имом дуюм бора занг мезанам мега ки шумо тоҷикои хелен
натури гапҳои ӯ маро шикоф кард ки настока мо қачӣ бошем ки як кора то охира набарем, нахоҳ як бобоҷона дар ҷо шинода натонем, нахоҳ як мачита то охира бурда натонем. Субҳаналлоҳ, айба ба худо мара дардам кард ман гапҳоро гуфтаисам. Акои азиз, бародарои азиз, агар ман хато гуфта бошам, аз барои Аллоҳ маро бубахшед. ба худо қасам, биёед мардакои калон як сарҷам бишем, бигирен ӯ мачита биспорен, е бобоҷона бигирен, ражат кунам, пула бикунам. Охи мачита и чихе нахом иқа без ответственность бошем. Ҳама мо месем дар телефон гап мезанем. Действа нестай охи, действа нужен, действа. Просто на словах не амал кардан дар кора. Охи бигирен бисозем то охир. Иқа блогерин, иқа ҳама гарен, туғрия месоза. Ина Эмом Исмоилист барои мо хандидеса ки тоҷико шумо иқа хеле одаме. Субҳаналлоҳ. худо қасам, бародари азиз, ин коре ки мекунен хатоай. Субҳаналлоҳ, даже Эмом гуфтеса ки ин мачита оли наспорда, гуфтеса ки ман да балаш ҳая мачитига бояд бисозум, чум чикор кунам. Ҳамин гапҳоро ман Эмом шиндам, Эмоми Смоленск. Мардакои хуб, акои ки дар ҳамин ҷо ҳастен, дар Тоҷикистон ҳам бобоҷона мешиносен, ё ки масад бигирен ира бикунам мачита биспора ки шарманда шидесем дар пеши татаро. Аввал зур шидем ки мо 15 миллион ҷамъ кардем, аждали метавани аждали. Ну вақте ки мо дидем дар мачит иқа фитна шид, иқа разбор шид, мачитам насохтем, дитин шидем бо мо тоҷико. Валлоҳи қасам, ира қафош бишени хе намонен ако. Илтимоси гапо просто так набоша. Ма я бача ҳеч дасти ман намема. Агар ранг шумо метонистум қуввау ба қуввативу пул кативу гап кативу чӣ кати, ман медонистум не ки ман чико кардам метавонам. Ман инем фақат инем қа гап алам кард, ман ҳамин гапа гуфтам. Агар ман ҳеҷ вақт кордор набудам, на дар ин мачита, на дар бобоҷонаш. руд сфетвори одам. Ассалому алайкум мардони хаҳрони гиромӣ. Масъалаи масҷид. Бародарое ки дар карта сум нагзаронден, оварден, наличка дар дасти бобоҷон доден, барои масҷид хайр карден. Аз ҳар якта шумо хоҳиш мекунам ки чӣ қадаре дод, 10 рублай, 500 рублай, 10 ҳазорай, 100 ҳазорай, илтимос дар директи мо бинависен. Аз ҳар якта шумо хоҳиш мекунам, мехоҳам ҳамин масҷида нуқта бигзорем ва масъалаи ҳар як хиёнатиро пешкаш